Audio Jungle. Audio Jungle. салом алайкум бародар, ҳуҷҷатот буд чи дае мехоҳӣ ки граница бизгарӣ? Пас компанияи мо барои шумо хати сарҳад Москва ва Қазоқистон. Номерои чӣ хеле ки шумо дидесте номерои акаи Муҳаммадалиай. Занг биза суҳбат бика, айнои мо чақчақки ягон сом арзонаш мекунад. Бошӣ. Салом алейкум тамошобинони азиз, подписчикои канали Тоқи ТВ. Пеш ай ҳама гуфтанем ки пауза мекунем, медонем дар канал подписатсия мекунем, лайк мемонем ва аввалан мо раҳмат мегем ба Картинг ТЖК барои мо дар шароит фароҳам кард ва дар ҳамҷа мо иштирок мекунем. Поён дар чӣ хела мебинен Инстаграм ва рақамошон мебурам, метавонед муроҷиат кунед, биёен ва бо нархи арзон ҳай кунед. Имрӯз иштирокчиҳои мо Элон, Эмфавик, Шаҳдрез, Ноз, Ҷонон, Аҷамстан, Фаридун Реп Ньюс ва Фарух Логан. Имрӯз мебинем ки байни иштирокчиҳои мо ки ҷои аввала мегира ва ҳатман аз тарафи Картинг ТЖК ба ғолиби и озмун сюрприз ҳастай ва мукофот ҳастай. Хайр мебинем ки имрӯз ки ғолиби имрӯза мешавад. Гонишка интизорем. زور بوده که نرمال نیست بهترین فکر میکنیم که جای اکما میگیریم انشاءالله. Gazacık!
ما یک 4-5 تا موضوع است که را چخشا کردیم خاطر یک کاری بیروز ما نکردش آدرس و ناز هول هم رفتش ما یک جای دیگر روز کرد. شما هم میتونین در همین وقت سویدنوت کنین، پاتیسات کنین، لایک کنین. Я не знаю, что сказать. Салом алейкум, барномаи 5 савол аст. Агар ба 5 савол дурусти мо ҷавоб диҳед, соҳиби 100 савол мегардед. Ба канали мо обуна шавед, зангула ва лайкро фаромӯш накунед. Сабаб дар чӣ буд ки ноз ту газа наҷихидӣ? Тарсидӣ? Тарсидӣ чӣ буд? Пои маиби яка фарда надидим, нахостам дигарус. Хавотир шидӣ ки тирам ягонашон мезанӣ. Пом кам тарак зад давҷад охирон бор задагимда. Ба ҳар ҳол раҳмат барои иштироки Раҳмат ки даъват кардем. даъвати моро рад накардед. Зинда бошед. Чокади чӣ бачаам боварӣ кардӣ? Сару симаи бачидам. Неки туғрияй. Салом алейкум бародаро. Бо ма медонам нороҳатон кардам, неки ҳеҷ боке надора. Барои ёрдами канали мо силкаи зери видео буда да медонем регистратсия мекунем. Бонус то 1400 рубл. И барои моро пешравӣ мешава аз шумо дастгирӣ. Зинда бошед. Як, ду, се, акай Фарухам старта. Onlar affetler. Eҳсосот чӣ қадар? Фарух? Eҳсосот агавза. Чӣ қадар? Eҳсосот як ҷода безевай кардам ки задам да онҷо. Зурай. Кайф кардам. Агар як бор гап читкан нагзарони боча.
Za! Boy cuma mayıp kadın bana. İçine mi dayakini bu? جانم با گفت خود در چند خر هستی 3 ساعت یا 4 ساعت Ben fikrim ki hem yakın Ya sağ ol ay sayda pedras diyor ne? ne? Ben kadın uçağım. بالونه که اومد هوای در سر یگان زد یا نه ما دور رو سیاب ندیدیم Ma dabarım bu duy خیلی پسته. من راست دیگه خیال کردم بالون در سر داده رفته است کراش بوریوت بلینگ بپره تو یک دو سه سرکت شهری آدرس؟ باید سوسو تا گامزا چکرده؟ سوسو نیشتیک برادران رکم جو گرفتیم یاد بگیریم ماشین هکنی را کاروچینی یک دو سه یکم زمان بخاریم Oynuyor. O mesela. Ama maalesef. Pardon? İçi hafta yakını. Salam aleyküm. Zaki prava da gel. Abi ve kadagim daxili şöyle qılıq əqalaydım. Həki bu ona qoyum digə bax, onu meşə. Zaç kemri abi ve de zura. Guftandım ki, bir anda önce çıkın.
пешакӣ як ду бор пеша чемпионат иштирок кунем ва чемпионат буроем. Ранги мо жумотӣ мекунем, сум сарф мекунем, намиёем. Инам инҷа дар Карачи картинг пеши ҷазира. бародаро, чемпионати якуми картинг тамом шуд ва барои нафароне ки иштирок карданд яктаи ифтихорнома ва барои чемпиони имрӯза и маблағ махфия ва як ифтихорнома мукофотонида мешавад. сар мекунем ам фавик Фаридун Сафаров. ҳазор раҳмат Фаридун, барои даъвати моро рад накардӣ, омада иштирок кардӣ. ва дуюм иштирокчии мо ҳазор раҳмат як бор дигар Шаҳдрез. акай берӯз ҳазор раҳмат ки даъвати моро рад накарде. ва Ноз. ҳазор раҳмат Ноз, барои даъвати моро рад накардед. ҷонон, як қарсаки дигар барои ҷонон. раҳмат ҷонон ки даъвати моро рад накардед. Миннатдорем. Аҷамстан Фатҳиддин, як қарсаки баланд барои бародаре ки беҳад меҳнати вазбин кард. али секундои иқаки рол бозӣ мекард ки Фатҳиддин бародари мо. ҳазор раҳмат Фатҳиддин. иншоалло ки дофи дигар ғолиб қити иш ай чемпион. биё ва Фаридун иштирокчии дигари мо ки бисёриҳо ин нафара ҳамчун Rap News мешиносанд. бениҳоят суханҳои хуб мегӯяд, дар комментариҳо гапҳои хубш мегӯянд. ҳазор раҳмат ака. ва финалисти мо Фарух Муминов, чемпион. қарсакҳои баланд. зинда бошӣ ака. и барои Хитай ва дар ҷа як маблағи айноми картинг, маъмурияти картинг ва видеои шумо дар канали Токи ТV меравад. ҳазор раҳмат барои иштирок. ягон сухан дорем? Айода раҳмат ки файрод кардам омадем на рақам гирифтем, конверт гирифтем. Раҳмат барои ҳамин картинг ки ам ҷоя асос карагиам. Медонам дар вақтшоро мегзаронам. хеле хуш мешавад. қам нагзара агар ҳамин 2-3 кругиам бикунӣ, хеле вақт гузишт мешавад. бачакҳое ки мехоҳед биёед амхали мошинчаҳое кинем, поён дар рақамҳо ҳастай ва инстаграми картинг ТЖК ҳастай. метавонед дурем подписатсия кинен, занг занед, айноми мо гап занед, ҳатман скидка мешавад. чем беҳуда гаштан ва ба ҳар хел гурӯҳҳо дохил шудан хоҳиш мекунем биёен иам як намуди варзиш ҳисоб мешавад. зинда бошед, дар канали мо подписатсия кинен ва барномаҳои ояндаро интизор шавед. як бор дигар чемпионат табрик мекунем. Audio Jungle.